салом дӯстон, суперкубоки уефаро ҳам аз Россия кашида гирифтанд. шаҳри Қазон умед ҳам надошт барои мизбонӣ кардани ин бозии бонуфуз, аммо баровардани қарор ҳам хеле тӯл кашид. Акнун дар шаҳри Афина дастҳои Реал ва Айнтрахт барои ҷоизаи олӣ ба майдон мебароянд. ҳамчунин созмони футболи Аврупо ба тарзи баргузории мусобиқаҳои асосии худ тағйирот ворид кард. Акнун аз соли 2024 марҳилаҳои интихобиам барои роҳ ёфтан ба чемпионати Аврупо ва ҳам ҷоми ҷаҳон аз ин қитъа дар 12 гурӯҳ иборат аз 4-5 дастаи миёни ҳам мубориза мебаранд. ҳамчунин дар Лигаи Миллатҳо аз гурӯҳи А ки асосӣ аст, дастҳое ки ҷои дуюмро соҳиб мешаванд ба плей-офф мебароянд ва дар ин ҳолат марҳилаи якчорфинал илова мешавад. Бо ин хабар ба видеои имрӯза оғоз мекунем. Як лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо сар мекунем. Дӯстон, имрӯз низ давоми ҷоми Испания мегузарад. Валенсия дар майдони худ Атлетик Билбаоро пешвоз мегирад. Дар дербии мадридӣ вомехӯранд Реал ва Атлетико. Кадом дастҳо ба нимфинал рӯхат мегиранд? Тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар онҷа регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозингари Барселона Ферран Торрес метавонад карьераи худро дар дастаи Атлетико идома диҳад. таваҷҷӯҳ айни замон ба ин бозингар аз ҷониби мадридиё зиёд шудааст. ин диққати бузурги Атлетико пештар ҳам буд. агар шумо фикр карда бошед ки Симеоне мехоҳад Торресро барои дастбагирии бом бо Савич шудан ба Мадрид овардан, баъдан ҳамакаса ӯро бизананд, ин андешаи хато аст. Торрес айни замон дар сафи Барселона вақти ками бозиро пайдо мекунад. хави дар канорҳои майдон бештар ба Дембеле ва Рафина имконият медиҳад. вақтҳои охир маъз ҳамин ду нафар аз ду канори майдон бозӣ мекунанд. Торрес аз дастаи Манчестер Сити ба Барселона ба хотири ба сатҳи нав баровардани даста омада буд. ӯ дар замони душвор барои Каталониё шомили ин тим гардид. воқеан ӯ ва Депай дар ҳамон вақт ба Барса кӯмаки худро расонданд, вале ҳамакнун хави хуб пай мебарад ки бо кадом футболбозон бозии худро пеш барад. аз интихоби сармураббии Каталониё метавон ба хулосае омад ки ӯ дар байни асосиё Ферран Торресро намебинад. вақтҳои охири ин футболбоз танҳо чанд дақиқаи бозиро дар охирҳои рақобатҳо дорад. хави чандин маротиба дар нишастҳои матбуотӣ Ферран Торресро ҳимоя мекард ва ин корро давом дода истодааст. вақте ки дар пресс-конференсиё мегӯянд ки чаро Торресро намефурӯшед, чунки маълум ки ин бозингар дигар дар Барса мавқеашро пайдо намекунад. хави ҳамеша дар ҷавоб мегӯяд ки мо ба ӯ бовар дорем ва Ферран қисми ҷудонашавандаи дастаи мост. дар мавсими кунунӣ дар Ла Лига нимҳиматгари испанӣ 15 маротиба ба майдон омадааст ва 2 гол ҳам дар ҳисобаш дорад. масъалаи дигар он ки Барса ба Марко Асенсио таваҷҷӯҳ дорад. агар бозингари испанӣ ба Каталония ояд, пас Барселона маҷбур мешавад ки ё Дембеле, ё Рафина ва ё Ферранро фурӯшад. айни замон чунон номзади асосӣ барои ба фурӯш мондан маҳз Ферран Торрес ба назар мерасад. аз дохили дастаи Манчестер Сити хабарҳои аҷоибу ғароиб баромада истоданд. гапу чап аст ки фазои дохилии дастаи шаҳри Манчестер вайрон шудааст. бархе аз бозингарон аз сиёсати пешгирифтаи Хосеп Гвардиола розӣ нестанд ва хоҳиши тарки дастаро доранд. айни замон исми 5 футболбози норозӣ ба дасти рӯзноманигорон расидааст ки аз кори мутахассиси испанӣ норозианд. инҳо Илкай Гундаган, Бернардо Силва, Жоа Кансело, Волкер ва Эмерик Леопорт мебошанд. эҳсос кардед ки ҳама ин бозингаронро ба ҳам чӣ наздик мекунад? ҳамаи онҳо дар моҳҳои охир бештари вақтро дар ҳайати захиравӣ сипарӣ мекунанд. норозигии онҳоам аз ҳамин сар мезанад. барои мисол, Кансело ва Волкер бозингарони асосӣ аз ду канори майдон буданд, вале якбора ба захира афтодаанд. ҳоло Гвардиола ба ҷавонон такя дорад. дар як канор Натан Акеро истифода мекунад ва дар тарафи дигар бошад Луиси ҷавонро. барои Леопорт бошад вақт умуман кам дода мешавад. Гундаган ҳам мавқеи худро дар маркази майдон аз даст додааст ва аз рафтани эҳтимолии ӯ баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ пештар ҳам хабар дода шуд. байни ин нафарон Бернардо Силва аз розӣ нест пай бурдан мушкил аст. ӯ ҳамеша дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад ва футболбози муҳим барои Гвардиола ба ҳисоб меравад. президенти дастаи ПСЖ Насир Ал-Хилайфӣ омодааст ки тобистони соли ҷорӣ Килиан Мбапперо ба Реал Мадрид фурӯшад ва мо як шарти муҳим дорад. Мбаппе танҳо дар сурати ба Реал меравад агар аз пойтахти Испания Винисиус ба Париж ояд. танҳо иваз кардани футболбозон Насирро қаноатманд карда метавонад. Ал-Хилайфӣ мехоҳад 2.15-1-0-ро истифода кунад. ба фикри ӯ Килиан Мбаппе ва Винисиус ҳардуяш ба истилоҳ птитсаанд. метавон андеша ва мантиқи ӯро пай бурд. бале, Мбаппе аз Винисиус дар бисёр ҷиҳатҳои бозӣ беҳтар ба назар мерасад. Килиан аллакай истораи бузурги дараҷаи якум ва футболбози ба пуррагии рушдёфта ба назар мерасад.
вини чунон менамояд ки то ҳол ба сатҳи баландтарини худ нарасидааст ва боз потенсиал дорад ки аз ин ҳам беҳтар бозӣ кунад. Мисол дар тасаввури мо агар Мбаппе ба Реал ояд, барояш мутобиқшавиам лозим намешавад. Ӯ дарҳол ба гол задан оғоз мекунад. Аммо Винисиус ҳатто агар ба чемпионати сатҳаш пасттар ҳам гузарад, дар он ҷо чанд муддат барои мутобиқшавӣ мегузаронад ва баъдан дар канори чапи ҳамла интихоби якуми сармураббӣ мешавад. Хулос, Ал-Хилайфӣ нақшаи хуб дорад, аммо дақиқан дар ин мавқеъ бозигари беҳтарини оламро аз даст дода, яке аз беҳтаринҳоро ба сафи дастааш ҷалб хоҳад кард. Реал Мадрид ва Барселона бренди Эл Класикоро сабти ном карданд. Ин чӣ маъно дорад? Мефаҳмонем. Вақте ки бозиҳои Барселона ва Реал ки онро Эл Класико ном мебаранд, дар чемпионати Испания ва дигар мусобиқаҳои бузург баргузор мешаванд. Фоидаи калонро аз ин Ла Лига мебинад. Чун ҳарду ин тим дар чемпионати Испания бозӣ мекунанд, корҳоро дар ин самт Ла Лига пеш мебурд. Таваҷҷӯҳ ба бозии Эл Класико беҳад зиёд аст ва беҳуда онро бузургтарин бозии сайёра ном намебаранд. ҳуқуқшиносони ду клуби бузурги испанӣ рӯи қонунии ба даст овардани фоидаро пайдо намуданд. Меинбаъд пули бештар маҳз ба хазинаи Реал ва Барса меравад. Бренди Эл Класико метавонид соли 2017 таъсис ёбад, вале он вақт ба клубҳои Реал ва Барселона ҷавоби рад доданд. Акнун бренди Эл Класико расман ба кор шурӯъ мекунад. Фоидаи он барои клубҳо маълум шуд, вале нафъи он барои мо мухлисон дар чӣ хоҳад буд? Мағзи масъала инҷост ки акнун дастҳо метавонанд маслиҳат карда бозиҳои бештари рафиқонаро доир кунанд. Ин аз худи дастҳо вобаста хоҳад буд. Агар дар мусобиқаҳои дигар тақвимро дигарон тартиб диҳанд, пас тақвими бозиҳои рафиқонаро барои як мавсим ё сол метавонанд Лапорта ва Перес монанд. Яъне шумораи классикоҳо зиёд хоҳад шуд. Рақобати ин ду даста ҳатто дар бозиҳои рафиқона ҳам ажиотажи зиёдро ба миён меорад, вале тарафи манфии ҳама ин бозиҳои рафиқонаро ҳам бояд андеша кард. Агар шумораи бозиҳои Реал ва Барселона зиёд шаванд, магар он қадру манзалати худро аз даст намедиҳад? Мо аз ҳаёти рӯзмарраи худ медонем ки ҳар чӣ ки зиёд шуд беқадр мешавад. Соле буд ки Эл Класико 5 маротиба баргузор шуд. Ду бозӣ дар чемпионат, ду бозӣ дар Лигаи чемпионон ва як рақобати дигар дар ҷоми Испания. Он бозиҳо диққати бузурги сайёраро ба худ ҷалб карданд, вале мағзи масъала он ки ҳамаи он бозиҳои расмӣ буданду дар мусобиқаҳои сатҳи якум баргузор шуданд. Бозиҳои рафиқона куллан статуси дигар дорад. Дар баробари бозиҳои рафиқона клубҳо метавонанд брендро истифода карда мағозаҳои гуногунро ба кор дароранд. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.